4 балони зимни харидам дар мошин часпондам. рози ку не ваъда дарафтаестам ра гарен яхай лашпонда кайран мелашпи докне дағмо бачаҳо алон нигоҳбони ҳамат коми ҳами раъдай коми мошин дора коми раъдай ку худо нигоҳш дора модарои сафед ози майна тортои ози ма тортое ки дар озодӣ мепазанд амра чидестам хеле тарифаш кунем ки ҳақиқата бигумам ҷиғиртай хамираш кремаш камай ба ҳар ҳол ба маззаи кадом да торт пор дар куре бордаро инам ҷа номерош ҳамемонам музаккас кунем инра ҳамаш холова пулман ба худо даҳам бора амҷа торт мехарем я 10 сум арзона мекунам берун ба дараҷаи хунук буд ки рафтам ҷома харидам шапка харидам намеёнам пушум дига мегардам коми чизе мега гуфтам бигирам ба брижаву ба куткаку хунук мехӯрӣ ҷомаву шапкаам мепушум мегардам мар ҳами юсуф доим мега ки ту кулоб мерай баъд мегӯй ки ака ина ба обеда мерасам ака агар бега нашид рӯзи дига мерасам ман пага сари ку ба соатҳои дараракӣ мекунам соатҳои 1 дуда иншолло ку пешида мешавам юсуф ту мара дига та дил ма нашкан пага миём юсуф пага миём я проекти нав дорем ку ждат кунем бародарои азиз инами забономӯз меган биомӯз меган ҳами одамое ки забони англисӣ дарс мекунанд дар инстаграм ҳами ком калимаҳоеро ки хичон медонанд ку ҳамун калимаҳоро шумода мефаҳмонанд мардагорӣ ҷома пӯшидай печкамон кор намекунад мардагорӣ ку она шоу бара хай нози аз саволш метон кунам соли мара медона арматур чӣ мешавад ба англисӣ не гӯш кӯ рустам гӯш кӯ мардагорӣ гӯш кӯ ҳоз шоми кулоб мебарӣ ужин ё ки озодӣ не ки озодиро авқотош ба мазза гарени бадай мақсад мардагорӣ ман якум да казан кабоб мехӯрам дуюм да шашлик фаршӣ мехӯрам сеюм да табака мехӯрам хай бо ягон чӣ мегирӣ мерам биё нарем аксия рафтестай офтобарда инамё 45 сумиян 100 суми аксия ка фурӯхтаистаеш нарад бинам ларкоҳо синаҳо теларка наҷаванаҳо ба дараҷаи ра яха ки нонтари рула қичоқ гирифтаг дилмили кона барчаенҳо асманаҳо муҷе асманаҳо ман як гап мегум не ки ку ҳами ростша мегум ҳами 10 нафар дар нами сарат ба мушт бизанава 2 дона 3 дона ношкӣ ки ҳами кефси мехарем ва нахӯрӣ бар падари ин навс налат мегӯй нахӯрам бо мехӯрӣ монда набоши яка раҳмат чикокайсе ин курутҳо мегӯ меламсояра як курутҳо бутам хайри ҷони банда ира крутказанӣ мегӯянд кадоми дар қишлоқ бубо момаша ба ёд дорад
با 200-300 крута каф мезадан мардума крутоо медоданд 100-150 нафара крутоо хабар мекарданд. ҳамин чиз фақат дар қишлоқ мешавад. Мехтарам метонистед бошам қариб. агар битонанд ман зан ҳамин биё лубоша биёр ина ина я банкара нишон буда ина ина крутои кафзагад ана мегирӣ ай баъд мегирӣ ана دیدی بالله دهانشان که توزه میکنم دستام 3 بار فرق شوش دارم کروت آخری بیه نه برادرها این بانکای کروتی که من کف زدم دوغش این همون طبقی که من کروت کف زدم ساری کروت ها بین خونه ما کروت آخری بین ادریس ها را نمیگم بخیزیم بین